дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо ҳадафи шиносоӣ бо рафти корҳои ободониву созандагӣ, инчунин баррасии масоили иҷтимоӣ, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид бо сафари корӣ ба ноҳияи Ховалин ташриф оварданд. Зимни сафари корӣ, раиси вилоят аз ҷараёни сохтмони бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнауми рақами 31 воқеъ дар деҳаи Тагиҷари ҷамоати деҳоти Зиракӣ боздид ба амал оварданд. Иншооти мазкур бо мақсади беҳтар намудани инфраструктураи соҳаи маориф ва фароҳам овардани шароити мусоиди таълимӣ барои насли наврас бунёд гардида, аз ҷониби дирексияи сохтмонҳои назди дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сохта мешавад. Бинои нав аз 2 ошёна иборат буда, дорои 10 синфхона ва барои таҳсили 480 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. тавре ба раиси вилоят иттилоъ дода шуд, корҳои сохтмонӣ аз моҳи ноябри соли 2024 оғоз гардида, то имрӯз беш аз 80% он ба анҷом расидааст. Раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид аз ҷараёни корҳои анҷомёфта изҳори қаноатмандӣ намуда, ба масъулин дастур доданд ки ҷиҳати ба итмом расонидани сохтмон бориояи талаботҳои меъёри сохтмон ва сифат чораҳои зарурӣ андешида шаванд. Дар идомаи сафари корӣ, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ба ноҳияи Ховалин аз фаъолияти хоҷагии деҳқонии Суруш воқеъ дар деҳаи гулзори ҷамоати деҳоти Ҷонбахт боздид ба амал оварданд. хоҷагии деҳқонии Суруш солҳои охир дар самти истифодаи самараноки замин ва рушди соҳаи кишоварзӣ ба дастовардҳои намоён ноил гардида, масоҳати умумии он 21 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагӣ аз 5 нафар саҳмдор иборат буда, тибқи иттилои масъулин, дар заминҳои он дар мавсимҳои гуногун боғ, сабзавот, картошка, юнучқа ва зироатҳои чарогоҳӣ парвариш карда мешаванд. айни ҳол дар 7 гектар боғ, 0,5 гектар картошка, 12 гектар юнучқа ва дар 1,5 гектар замин сабзавот кишт карда шудааст. зимни бозид раиси вилоят аз раванди ҷамъоварии хӯроки чорво ва фаъолияти хоҷагӣ дар самти таъмини бозор бо маҳсулоти худӣ изҳори қаноатмандӣ карданд. таъкид гардид ки истифодаи ҳар як ваҷабзамин бояд самаранок ва бо истифодаи усулҳои муосири агротехникӣ роҳандозӣ гардад, зеро талаботи бозор ба маҳсулоти кишоварзии ватанӣ рӯз то рӯз афзоиш меёбад. дар идомаи корӣ раиси вилояти Хатлон аз фаъолияти хоҷагии деҳқонии Хулён воқеъ дар деҳаи дараи мухтори ҷамоати деҳоти Ҷонбахт боздид ба амал оварданд. хоҷагии деҳқонии Хулён дар масоҳати умумии 3 гектар замини обӣ таъсис ёфта аз 3 нафар саҳмдор иборат мебошад. тибқи иттилои масъулин, хоҷагӣ фаъолияти кишоварзиро дар заминаи риояи меъёрҳои агротехникӣ ва истифодаи оқилонаи захираҳои мавҷуда ба роҳ монда, дар он 1,5 гектар картошка, 1 гектар ғалладона ва 0,5 гектар сабзавот киш карда шудааст. раиси вилоят зимни бозид раванди парвариши зироатҳои кишоварзиро аз наздик мавриди таваҷҷӯҳ қарор дода, бо саҳмдорон ва кишоварзони маҳаллӣ суҳбат оростанд. аз заҳматкашии кишоварзон ва талошҳои онҳо дар самти таъмини бозор бо маҳсулоти ватанӣ изҳори қаноатмандӣ намуда, чунин ташаббусҳоро намунаи ибрат дар рушди истеҳсолоти деҳот арзёбӣ карданд. дар ҷараёни суҳбат бо деҳқонон таъкид гардид ки рушди соҳаи кишоварзӣ хусусан дар минтақаҳои кӯҳӣ ва дурдаст омили муҳими таъмини амнияти озуқаворӣ ва беҳбудии сатҳи зиндагии сокинон маҳсуб меёбад. раиси вилоят ҳамчунин пешниҳод намуданд ки баҳри васеъ кардани заминҳои кишт, афзоиши ҳосилнокӣ ва баланд бардоштани самаранокии меҳнат аз таҷҳизоти замонавӣ истифода бурда, ҳамзамон бо ҷалби мутахассисон машваратҳои илмӣ-амалӣ ба роҳ монда шаванд. дар идомаи сафари кории худ раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ба ноҳияи Ховалин аз ҷараёни сохтмони 10 хонаи истиқоматӣ барои оилаҳои камбизоат ва ниёзманд дар деҳаи айлодараи ҷамоати деҳоти ба номи Ғафформирзои ноҳияи Ховалин дида намуданд. сохтмони ин хонаҳо дар доираи иқдоми башардӯстона бо дастгирии молиявии Аморати Муттаҳидаи Араб тавассути ташкилоти ҷамъиятии хайриявии Тоҷикистон ба роҳ монда шуда, ба оилаҳое бахшида мешавад ки саробони худро аз даст доданд ва дар шароити сахти иҷтимоӣ бо фарзандони ноболиғ умр ба сар мебаранд. тибқи лоиҳа ҳар як хонаи истиқоматӣ аз 3 ҳуҷра, ҳаммом ва долон иборат буда, бо маблағи 150 000 сомонӣ сохта мешавад. хонаҳо бо тамоми таҷҳизоти рӯзгор муҷаҳҳаз гардонда шуда, шароити заруриро барои зиндагии арзанда фароҳам месозанд. дар ҷараёни сохтмон зиёда аз 30 нафар коргарони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши муносиб таъмин шудаанд. дар идомаи сафари кории раиси вилояти Хатлон ба ноҳияи Балҷувон ташриф оварда, аз ҷараёни корҳои саҳроӣ бахусус раванди ҷамъоварӣ ва дарави хӯроки чорво дар хоҷагии деҳқонӣ Далер 90 ҷамоати деҳоти Сафобахш дида намуданд. зимни бозид раиси вилоят бо деҳқонон, мутахассисон ва кормандони соҳаи кишоварзии маҳаллӣ суҳбату мулоқоти самимӣ доир намуда, ба заҳмати содиқонаву софдилонаи онҳо баҳои баланд доданд. таъкид
гардид ки дар шароити мураккаби тағйирёбии иқлим ва камбудии манбаъҳои об ҷамъоварии саривақтии хӯроки чорво ва захираҳои кофии он яке аз ҷузъҳои муҳими таъмини амнияти ӯзуқаворӣ ва рушди устувори соҳаи чорводорӣ маҳсуб меёбад. дар саҳроҳои ҳудуди ҷамъияти деҳоти сафобахш ба хусус қожагии деҳқонӣ далер 90 айни ҳол маъракаи ҷамъоварии хӯроки сабзи чорво аз ҷумла беда ва ҷави сабз бо вусъат идома дошта кишоварзон барои таъмин намудани хоҷагиҳои худ бо хӯроки зарурӣ талош меварзанд. тибқи иттилои масъулин танҳо дар ин мавсим деҳқонон ният доранд ки зиёда аз 500 тонна хӯроки чорворо ҷамъоварӣ ва ба анборҳо захира намоянд ки ин нишондиҳандаи рушди қобили мулоҳиза дар бахши кишоварзии ноҳия мебошад. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид зимни суҳбат бо масъулин ва кишоварзон ба самтҳои афзоиши ҳосилнокии зироатҳо, истифодаи оқилонаи заминҳои назди ҷорӣ намудани усулҳои муосири агротехникӣ ва баланд бардоштани самаранокии меҳнат таъкид намуда бо мақсади таъмини саривақтии чорво бо хӯрок назорат аз болои равандҳои ҷамъоварӣ, интиқол ва нигоҳдории маҳсулот таҳким бахшида шавад.